аз супоридани имтиҳони забони русӣ аз ҳамун сертификат озод мебошанд ё ин ки не. Никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист.TJ. Як информатсияи нав оиди гирифтани сертификат барои донистани забони русӣ пешкаши шумо мегардонем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Як чиза гуфтан мегзарем, агар нафарҳое ки бихоҳед моро дастгирӣ кунед ва мо барои шумо 61 дона падарка ҷудо кардагӣ ҳастем, дар ҳамин видео як номери WhatsApp закрипит кардагӣ дар комментария ҳамун номери WhatsApp да бидроед салом бинависонед ва дастгиритон суз шудагӣ. кӯшиш кунед ки ба ҳамин видео як дастгирии хуб кунед то мо ҳамин кора тезтар ба анҷом расонем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки гуфтем оиди сертификат. дар инҷа як савол бисёри нафарҳо нависонданд ки оё ягон шаҳрвандои хориҷӣ аз супоридани имтиҳони забони русӣ ва аз донистани фарҳангу таърихи Федератсияи Русия аз ҳамун сертификат озод мебошанд ё ин ки не. бале, як гурӯҳ нафарҳое ҳастанд ки аз ин чиз озод мебошанд, аз ҷумла шаҳрвандои Қазоқистона ба назар бигирем, агар аз ана ҳамин озод мебошанд, ва аз шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ба назар бигирем, агар ҳар нафаре ки фарзанд дорад ва фарзандаш паспорти Россияро дошта боша, агар ё ҳар касе ки мисол дар Федератсияи Русия таҳсил мекунад ва дипломи российский гирифтагӣ ҳастай, ана ҳамин гуна нафарҳо аз супоридани имтиҳон барои донистани забони русӣ озод мебошанд ва аз таълими нафарҳое ки мақсад ғайри ҳамин номбаркардагиҳои мо мебошанд, вайҳо ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад супоридани имтиҳон барои донистани забони русӣ ва гирифтани сертификат. мо гурӯҳи одамое ки озод мебошанд аз имтиҳон супорӣ ва аз донистани таъриху фарҳанги Русия, мо гуфтем ки кадом нафарҳо озод мебошанд ва аз таълими дигар ҳама бояд ки сертификат бигирад барои пешниҳод кардан ва барои дастрас кардани патент барои кору фаъолият кардан. ин савол ба миён омад аз ҷониби чанд нафар ва мо дар ин мавзӯъ гап задагӣ ки набудем, хостем ки як видео кунему ба маълумоти шумо расонем. акнун боз комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо дорӯҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин дорӯҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи салом ака, ман патент дорам, агар трудовой договор надошта бошам аннулировать мешавад ё ин ки не. дар ҳолате ки шумо трудовой договор ва патенти худтона ба МВД-и Федератсияи Русия агар ки мисол ба қайд нагирен, уведомлит накунен, дар ин ҳолат имкон ҳастае ки патентҳоро аннулировать кунанд, ба хотире ки тибқи тағйиротҳои 7 январи соли 2024 ҳамин гуна гуфта шудагиаст. як каси дигар нависондаи Сорбон ҳазор раҳмат, ба ту ба падару модарат ҳамавақт дар хизмати халқ ҳастӣ, худо нигаҳбонат бошад. мо кӯшиш мекунем ки каме ҳам боша як маълумот барои шумо пешкаш бикунем, чунки дар инҷа ҳастанд нафарое ки тамошо мекунанд ва моро доим дастгирӣ мекунанд тӯли қадар соле ки мо видео мекунем. як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шид ё ин ки не, ва мегуфтӣ ки ҳамин хизмати алтернативӣ ҳозир вуҷуд дорад. бале, даъваткунӣ ба хизмат аллакай 10 рӯз мешавад ки ба анҷом расидагӣ ҳастай ва хизмати алтернативӣ вуҷуд дорад. бо пардохт кардани 54 000 сомон шумо метавонед ки дар муддати як моҳ военни билет дастрас бикунед. баҳодур нависондай, салом бародар Сорбон, бисёр видеота тамошо мекунам, баъзан вақт маълуме ки ғазабӣ мешавад, лекин ҳаволаи одамои бада ба худоам миспор, фақат ба пеш. бале бародари азиз, ҳар касе ки сухани ноҷо менависонад бигзор ки гуноҳш дар сари худаш боша ва ӯ одам худша гунаҳгор мекунад, ба даштном кардан ба сухани ва ягон ҷои мо кам намешавад. худованд хеле одаморо саришта кунад. як кас нависондаи аз Новосибирск ба Қазоқистон, ягон одама боша рақами телефон роим кун, пешакӣ раҳмат. аз Новосибирск мутаассифона ягон одаме надорем ки ба Қазоқистон мебарам. як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон, мегуфти оиди никоҳу хешу таборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат ҳаста ё ин ки не. тибқи кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон бигирем, агар омадагӣ ҳастае ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад, аз ҷумла духтари тағоӣ, духтари хола, духтари дигар. як кас нависондаи салом додар,
агар ӯ юрист мебуд оли давно гап мезад фикри хита бугу ман ҳар як видеоитра тамошо мекунам. Як нафар дирӯз дар комментария нависондагӣ буд ки юристи беҳтарин ман ту даст кунам хеле гапо нависондагӣ буд и дар ҳамун мавзӯъ нависондай ҳар касе ки бигзор ягон мафкураи хуб дора ягон фаҳмиши хуб дора марамад видео кардан бигирен канали юристӣ мемонед номтона чизе мемонед умуман ман кордор нестам ва бахилирам намекунам ба хотире ки ман ба хидмат шикри худованд аллакай аудитория дастаточно дорам ва ба ӯ одамо бурдборӣ мехоҳем. хоб тамошобинони азизу гироми қадр видеои имрӯзаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com